Маша Хаджон ҳаму яки як вақто позичаи даст будам. Историяи хидмат аз дасти ту ҳаром акнун шудум рэпер, аз ишқи ҳарумат акнун шудум сер. Вақте тира медидум мекарди ханда, чаро ишқи мара намефаҳма ягон банда. Чӣ дар рафти акнун вақт намегардад ақиб, бети хидмат ҳис мекунам монанди як ғариб. Ту фаришаи ман мегуфтум вақте ки будем якҷо, акнун вақт расид ки аз ҳамдигар шудем ҷудо. Ту нигоҳ накардӣ ба ман ҳатто ба ишқи покам, акнун фикр мекунӣ ки ҳолиам дар ҷдати тиём. Не тавнема тира ҷдат надорум, сад афсус хато мекунӣ дар оғӯши дигарам. Фикр мекунӣ ки ту мара мегирӣ ба дом, лекин афсусим фикрҳои ту хом. Худ ба худ мегӯӣ чаро шахаи тав кард, ман не балки ту ба ишқамон зади хат. Ман акнун дига шидум, мара намешиносӣ, мара медонӣ фақат ба як ном шахемси Хаҷон. Зиқ нашавин тақдирай, балки аз ман беҳтар ӯ пасани серсума. ҳеҷ гап не ҷудоӣ будай дар тақдири мо, дигар фикр накун намешавем мо якҷо. ӯ пасани серсума надора ишқи пока, иқасон маҳайти дидум фақат ишқи беҷавоба. баъди рафтани ту ман тоқат нестум, аввал қувват надоштум, ҳозир ба по хестум. ҳозир дар гирдум пуррай духтаруи рӯси хушрӯча, ман ғам надорам дошта бошум, ман мефаҳмам варақ рӯчка. Дая дуд ҳаста ҳамуша вохидем дар пеши хонаат, мара гуфти ту патсани хурди бура пеши очат. Рафти ай наздум, қариб ман мурдум, камтар як афод рафтум, дара пӯшиди дарум истодум да ҷом. дод задум баргард, да кӯчатон хов кардум, да ҳавои сард хестум ай хов. дидум саҳар соат шашай, ҳама замину тар, ҳамун шави охирон борида ай борон. лекин ман нафаҳмидум ай ғемтира э ҷон. ту мада мегуфтӣ ёфта наметонистум, дар бораи ҳеҷ чиз рост шамада ту мегум. ту дастон да кор боша ман меёвум, агар ёфта натонум буду ман номардум. лекин ту мара ай пуштестум партофтӣ, ишқи мара нахостиву ай наздум рафтӣ. дай ман равӣ ё ки да барум бестӣ, ҳамаро бидодалш ту да ман дар кор нестӣ. Да ман дар кор нестӣ.